Ассалому алейкум духтаро, созе нағзаин саломатиё хубай боз ҳам магазини турко омадагем. Иҷода ҳам бори нав овардаган, ҳам аксия доранд. Марамат бозори Корвон тарафи Тиллобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза мешава дар подвал. Нигоҳ кунед. Саршави 2-ум қатор, 3-ум қатор. Аз 2-ум қаторам меша даромада, аз 3-ум қаторам. Ина мияи нуқтаи савдошон. Марамат ҳамаш аксия шидай. Беҳад нархҳои хуб кати пешниҳод кардастиян. Мана бодикчо ҳастай, инай двойко ҳастай. Ози аввал новинкошона нишон метем якта ба якта, баъд бо ма аксиёра шумода мефаҳмонам. И 3-ум қатор кати ма даромадам. Нигоҳ кунед духтаро. Беҳад коллексияи нави зимистонашон хушрӯ. Иҷода нигоҳ кунед духтаро, двойкача, тройкачои новинка омадай. Мана турецки хушрӯ. И курткачо омадагиай. Аҷоиб фасон. Но ҳичи намешаванд, сифатошон да гап нест. Мана и тройкая. Дидем бруки джинс дора, куртка дора. Ини хеле футболка дора. 350 сомон бо аксия кати бо ягон сум арзонтон мекунанд духтаро. Марамат як ками 350 сомонда полни кудакда метавонед либос гирен зимистона турецки. Ана баъд бо ҳаста иҷода худичо, ина курткачои фасон, мана двойкачо, ина ё начос дуракои хушрӯи ҳастанд ки баъд ина платишко омадагиай. Беҳад фасон. Агавал духтаронаша нишон метем, бо бачагишам нишон метем. Бори навай бачагиёшам. Мана бинед духтаро. Чихе платишко двойкои фасон омадай. Аҷоиб хушрӯча. Медонам ки бисёриё мехоҳанд ҳамин магазина видео кунем. И магазина туркокушодагианд духтаро. Тез бори нав мебиёранд. Марамат омада метавонед ай пеш бо шумо худтонам тамошо кунед. Касоне ки доставка мехоҳанд, доставка аз 200 сомон болода доставка мекарданд, фақат дохили шаҳрда. Мана қайё хушрӯ 100 сомони духтаро. Мана 100 сомон. Ана 100 сомон. Беҳад фасонча, ина инамудош аст. ҳамин нархҳое ки мо гуфтастем бо 10% дига скидка мешавад, 10% бо арзонтар. баъд духтаракон нигоҳ кунед, чизе ки мегирен 10% скидка ая беғарзаи аксиётон. Беғарза ӯ чизое ки ози аз берун нишон метем, беғарз аз ваё аз дохили магазини на ҳар он чизе аз борои новинка мегирен 10% аксия кати пешниҳод мекунанд. Нигоҳ кунед, инаи бачагиҳоям бори новинкаяй. Мана бинед чихе хушрӯ курткадор, брук, кофта, ҳамаи чи дора. Мана тройкои фасон омадагиай, нихе пиҷако омадагиай, бомбиро, двойко, хулас ҳамаш бори нав. Мана ишаишта хушрӯ, ишаишта хушрӯ. Аями чанд сола то чанд аз новорождёни сар када то чанд солара доред размер? То 8 солара размер меёбен, ҳам духтарона, ҳам писарона. Ара бинед чихе хушрӯа интихобшон. ҳама намудош ҳастай. Либоси турецки гирифтанӣ бошед, ҳатман ин нуқтаи савдо биёед. Бо боварӣ метавонед ки хел либосои фасона харидорӣ кунед. Ина хел комбинезонако мепурсанд, комбинезонакошонам омадай. Ина размери калонам ҳастай. ҳам духтаронаш, ҳам писаронаш. Мана и тараф киртачора бинед чихе хушрӯчай. баъд ина брижо ҳастай, ҳар хела 60 сомона. 50 сомон, 80 сомон. ҳам духтарона, ҳам писарона. ҳам начосдор ҳастай, ҳам беначос, турецки тоза. Айё чанд сумиян? Анаи бруко 50 сомонӣ. Диден аксия рафтастай 50 сомон. И ҷинсоям? Иёшам 50 сомон. Брукчаои духтарию бачагии ҷинсаки фасон. Марамат иҷода бо брижо ҳастай, бруко ҳастай. хулас нархошон беҳтарин. ози аз берун бошад аксияра нишон метам духтаро. биненда аксиёшона. Ино чанд суман? ина иҷа 100 сум я 155 сомон ҳар хелаш ҳастай. ана баъд ина берун ҳамаш 50 сумия. ай 1 сола то 4 сола, а новорождёни то 4 солара дорена. нигоҳ кунед, двойкачои фасони туркӣ аксия шидагиай духтаро. аз ами новорождёни сар карда то 4 солара размер ҳастай. беҳад двойкачои хушрӯай шута кудакда мепӯшонед, ҳичи намешавад. инаи параям ам хеле нархош. ана баъд иси боша 100 сомон. ай и 100 сомон. и 100 сомон чанд баия? духтарако ин хеле банд халаторам арзон кардан. ин амино 250 сомон будан.
200 сомон 250 ҳозир боша акция шида 150 сомон. Нигоҳ кунед ҳамаи чӣ дора, халат, одеял, тапочка, ҳамаи чӣ дора барои кӯдак. Мана 150 сомон турецкий тоза. Ира бинед чӣ хушрӯчае, ина ягон ҷо бурдандам ҳамақа чизи фасони хушрӯ ва барои аз родон бировардани кӯдак комплектҳои фасон мепурсанд бисёриҳо. Нигоҳ кунед иҷада аз ами 50 сомон сар кардан турецкий то инами ира чанд гуфтен 240 сомонай имаҷай духтаро 10 та чиз дора 240 сомон 10% бо акция. Ина нигоҳ кунед иққаи хушрӯвай духтаро ина 240 сомониян ино ҳозир 50 сомашам нишонтон метам бинен иққаиш фасонай бо сифатош да гап нест ҳичи намешавад 240 сомон бо 10% акция. Ана баъд духтаро иҷада 50 сомаша беки ҷон я бор нишон тем ина ёяна ана ино боша 50 сомон инаҳа инами фирма аҷоиб хушрӯ ям турки тоза и чанд та чиз дора 5 та дора турецки тоза ина нархшон 50 сомон марамат кадомеш дар корай нависен ина намудаш боша 100 сомон ина барои кӯдакако турецки дар кор боша биёед беҳад хушрӯча бисёриҳо инами бодикчора мепурсанд турецки тозаям қа хушрӯвай ки сифаташ шушта кӯдак да мепӯшонен размеро аз навараждёни сар карда то 6 солара ҳастай беҳад фасонаи качестваш 20 сомонай донада агар сета гирен сеташ 50 сомон марамат ина агар доставка хоҳен доставка аз 200 сомон зиёд харидорӣ кунен баъд доставкатон мекунанд доставка фақат дохили шаҳр дастая марамат духтарако инчунин нигоҳ кунен ина минора ҳамаша 100 сомонӣ кардан ино ваян ино 260 сомонаша бо арзон мешавад и конвертая майра хиёли дури коляскадай камра гуфтам ина нигоҳ кунен конвертай одеял дора ҳама чӣ дора духтаро 260 сомон бо арзон мешава ина духтариш ҳастай бачагиш ҳастай беҳад фасон ана баъд аму ва якорам нишон тиен барои даруни коляскайко ина барои даруни коляска духтаро ҳамаша 100 сомонӣ кардена ира бинен чихе хушрӯванд 100 сомон кадомеша мегирен духтаро 100 сомонӣ ино курпача барои даруни коляска болишчаш курпачаш ҳама чиш ҳастай диҷада нигоҳ кунен духтаро барои навараждёни ҳам қалибусакои фасонай двойка тройка четвёрка ҳамаи чӣ ҳастай бинен чихе хушрӯчай ҷа 100 сомон 140 сомон 130 сомон бо арзон мешада бо 10% ҳамаш 10% скидка доранд хушрӯгиша бинен охи ами либоси навараждёни дар кор боша ҳатман анами магазини турко биёен духтаро инаи ғавсакошам омадая бори нав ира бинен куркача дорош ҳамаш бо арзон мешаванд хулос духтаро омада тамошо кунен ира бинен иша ишда фасонак ина ҳама борои нав